дар муассисаи давлатии Кохи Рӯдаки конференсияи илми амалии байналмилалии нейрохирургҳо ва асабшиносон баргузор шуд. Дар кори он табибони асабшинос аз миқёси вилояти Суғд ва ҳамчунин аз шаҳри Тюмени Федератсияи Россия иштирок намуданд. Назди ҳозирин сардори раёсати тандурустии вилоят сухан намуда афзуд ки бо пешрафти илму техника имрӯзҳо муолиҷаи ҳама гуна бемориҳо имконпазир гардида истодааст. мавриди истифода қарор додани таҷҳизоти муосир шароит фароҳам овардааст ки ташхиси беморӣ дақиқи муайян гардад. илова ба ин ҷорӣ намудани таҷрибаҳои пешрафта даст дод ки табибон тавассути муошират бо шабакаҳои интернет ҳама гуна таҷрибаҳои ҳосил намудаашонро ба ҳамдигар мубодила намоянд. дар рафти конференсияи илми амалӣ сардухтури муассисаи давлатии марказии федералии нейрохирургияи шаҳри Тюмени Федератсияи Россия Альберт Суфиянов маъруза намуд. гуфта шуд ки ҳамасола дар маркази мазкур зиёда аз 5000 ҷарроҳиҳо гузаронида мешавад. дар он баробари табибони рус намояндагони дигар давлат низ ширкат варзида таҷрибаҳои андӯхтаашонро амалӣ месозанд. муассиса дорои 5 шӯъба буда ҳамрӯза аз 30 то 40 ҷарроҳиҳои асабро табибони ҷарроҳ ба иҷро мерасонанд. яке аз бемориҳои паҳнгардидаи асаб сар яъне эпилепсия на танҳо муолиҷаи хосро тақозо мекунад, балки барои ҷарроҳӣ намудан низ ташхиси дақиқро талаб менамояд. аз ин рӯ табибонро зарур аст ки пеш аз ҷарроҳии ин гуна беморӣ гурӯҳи муайянро созмон дода зери як муҳокима ҷарроҳиро гузаронанд, зеро андаке иштибоҳ боиси осеби ҷиддӣ гирифтани бемор гаштанаш мумкин. зимнан аз таҷрибаҳои андӯхташ дар давлатҳои дунё барои ҳозирин видеонаворҳо пешниҳод гардид. дигар иштирокдорон низ маъруза намуда аз дастовардҳо дар соҳаи асабшиносӣ маълумоти бештар доданд. гуфта шуд ки истифодаи таҷҳизоти муосир ва муайянкунандаи беморӣ имконияти фароғ барои табибон муҳайё намуд дар муҳлати хеле кӯтоҳ беморӣ муайян ва чӣ гуна онро ҷарроҳӣ намуд ва роҳҳои муолиҷа пешгӯӣ карда мешавад. конференсияи илмии амалии байналмилалии нейрохирургҳо ва асабшиносон ки таҳти унвони асоси ташхиси пеш аз ҷарроҳӣ ва муолиҷаи хирургии беморони системаи марказии асаб таи 2 рӯз идома ёфта, иштирокдорон таҷрибаи на танҳо назарӣ балки амалӣ низ мегиранд.